бо мақсади ба эътидол овардани вазъи интизоми иштирокчиёни ҳаракати роҳ ва пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳунақлиётӣ кормандони бозрасии давлатии автомобилии вилоятии Суғд ҳамарӯза корбарӣ намоянд ҳам боз садамаҳо бо оқибати марг дар масиру ҷодаҳои нақлиётгард ба қайд гирифта мешавад. асоси ин гуна ҳодисаҳои нороҳаткунандаро масъулин ба қоидастезии ронандагон рабт медиҳанд. гузориши навбатӣ оиди 2 садамаи ҳалокатовар маълумот медиҳад. ба иттилои бозрасии давлатии автомобилӣ давоми 3 моҳу 20 рӯзи соливон дар ҷодаҳои нақлиётгарди ҳудуди вилояти Суғд 55 ҳодисаи роҳунақлиётӣ ба қайд гирифта шуда, бар асари он 34 нафар ҳалок ва 52 нафар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. ҳама ҳодисаҳои роҳунақлиётӣ аз риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ сарчашма гирифтанд. санаи 11 апрел тахминан соатҳои 16 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra Бӯстонов Камолиддин Деҳқонович соли таваллудаш 1978 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Чашмасори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат дар километри 120 шоҳрои Душанбеи Хуҷандчаноқ ҳудуди деҳаи Чорруғдаррони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста ба воситаи нақлиёти боркаши тамғаи Хундай Портер таҳти идораи сокини ҷамоати деҳоти Хистеварс бархӯрдааст. дар натиҷа мусофири сабукрави Opel ҷавонзани 37 сола аз ҷароҳати бардоштааш дар роҳ ба беморхона ба ҳалокат мерасад. санаи 20 апрел бошад тахминан соатҳои 21:30 дар қисмати дигари шоҳрои мазкур километри 251 ронандаи автомашини боркаши тамғаи Дулан Шамсиев Ҳабибулло Раҷабалиевич соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандаи ноҳияи Рудакӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Яхтани ноҳияи Деваштич ба воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra таҳти идораи ронанда Қулдошев Маъмур Нуралиевич соли таваллудаш 1963 истиқоматкунандаи ноҳияи Спитамен ки аз самти шаҳри Истаравшан ба самти шаҳри Хуҷанд ҳаракат мекард бархӯрдааст. натиҷаи ин садама фоҷиавӣ ва ба марги мусофири сабукрав зани 59 сола дар ҷои ҳодиса анҷомидааст.